салом алейкум бародарони азиз, хуш омадед ба канали специалист ҷк. лайка ҷиқидан гирем, бачако дар омадан гира. Я бор устуворам эфир кунам, чо мекуна охи бачакоя дастгирӣ мекунам. ин барои бачаҳои муҳоҷир бениҳоят зарур аст. бародарони азиз, дар шаҳри ваъдат кор кардесем, дар тангаи каси ай тангаи лайка ҷиқидан гира ки эфир паҳн шава. ина бародарони азиз, паталока тамошо кунед. Паталок, ана ин паталок дар хонаи 680, яъне барш 333, короче 333, баландиш 270, камтар паст омадагиаю, яким хай имконият надошт, мо задем шахад беҳтарин омадагиа. Краскоша иншоалло пага саҳари краскоша мезанем. имрӯз тайёр шудесааст, пага саҳар краскоша мезанем, бо прамо эфир мекунем. Фақат дастгирӣ кардан гирем бародарони азиз иншоалло. ман боварӣ дорам ки дар ҳамаи шумо ҳамин паталоки ман задагӣ маъқул мешавад. наврӯз нуров, салом устод, дар куҷоем? мо бародарони азиз, акаи наврӯз, короче мо дар шаҳри ваҳдат, дар тангаӣ айни ҳол қарор дорем, дар ҳаминҷо кор кардасем. Так, Сироҷ Раҷабалиев, хонаи ман кай мераи ремонт? иншоалло дар насиб боша мерем бародар. салом алейкум ассалом бародар, акаи Сироҷ. COVID-19, салом алейк дӯстам.
Салом алейкум, акай Ҷамшед, сози хуби саломатит хубай? Патало кадиди аки Ҷамшед? Да ваҳдат кор кардесин. ҳозир бародарони азиз шукурка кардесем пад ламбушка мо дар ҷое ки кор кунем ламбушка қатъи шукурка мекунем ховай абой меша краска меша фарқ надора барое ки соҳибои хона ҳар хелам мисол баъзе вақт мешава ки миненашон алиш мешава мегӯянд ки мо мақсад абой намезанем краска мезанем ба ҳамин хотир мо яъне як бор мекунем кори дубора намекунем да баъди каталогҳое ки мебинед бародарони азиз оли дар ами ҷое ки телефон ресондагӣ аст дар ҷа паставкашам нишон метем пага насиб кардаги боша барое ки оли ҳамаш саф сафед аст маълум нест паставкашам нишонтон метем краскоша ки задем бо тамошо мекунем ана ин паталог ки мебинед бародарони азиз мо уголок мезанем уголоки арачни хай каси усто боша медона дар ин паталогҳо да бо мешава баъзе одам мекунанд мисол ба шпаклёвка рост мекунанд валла мешавад мо хене мекунем мо вақте ки уголокам бизанем фарқ надора оҳанияи арачни уголокай ҳамаша ба родбан рост мекунем барое ки вақте ки ба родбан рост кардем гаштарка чистовой баъд шпаклёвка мекунем ламбушкаро шавад чизе ки шава галаген мақсад вална намемонад ва дар ин паталог бениҳоят меҳнат кардаги ҳастем бародарони азиз и ҳамин хел метавад дар мақсад баъзеҳо фикр мекунанд ки задани уқа осон нестай уқа паталог ҳам нестай лекин барои меҳнат кардан накора ки сад агар устора ҳам боши сад лазера ҳам боша бояд ки як чашқати як аҳамият дода накора ки мақсад баъзе ҷош нозукиш бо мемона ҳамаивай рост мекунӣ нозуки амбелка бениҳоят бисёр аст бародарони азиз фақат шумо лайка зер кардан гирен дастгирӣ кардан гирен ма дар баъз наворо ки бисёр меша дар пеш иншоалло бо дар наворҳом ҳамаша гап мезанам ҷои нозукиша ки чӣ хел кардан накора ҳаста нафароне ки мехоҳанд амделкара ёд гиранд ва орзу доранд лекин талант надоранд ки мақсад ҳамун кора кунанд ёд гиранда ва и бародарони азиз чашмбандӣ нест кӯшиш кунен ёд мегирен аз яъне аз расворд аз корҳои битонрезӣ бо камтар бо нақстарайда сабукай ин кор кори асабия бародарони азиз барои асаби ором дар корае ки мақсад дар ҳар як мавзӯъ ки аҳамият додан накора кучкаев аст мо бародарони азиз аз шаҳри ваҳдат ҳастем ҳозир айни ҳол дар ваҳдат кор кардесем дар тангаи касе ай тангаи лайка ҷиқа яъне касе ай ваҳдатай фарқ надорад ки ҷое ки боша набоша лайка ҷиқидан гирем бародарони азиз мо ҳамамон яъне дӯстем бародарем ана ин меҳнатҳои ман ҳамаш ба хотири шумои бародарони азиз ки ин орзуи ягонаи ман буд ки ман мехост вақте ки манам дар муҳоҷират будам дар ғарибӣ будам бародарони азиз ана ҳамин хел наворҳоро тамошо мекардам мехостам ки ҳамин хел ҳунар омӯзам барое ки манам пеш вақт кор карда будам дар Свердловск дигар шаҳрҳо ва бинед ки чӣ хел худованд тавори кард яъне ман омӯхтам боз шогирдо ҳастанд шогирдоро нишон метиҳам ки ёд мегиранд хай дар коршон мешавад салом алейкум усто ҳами натиҷаҳои кунем чӣ совет метӣ натиҷаҳои беҳтарин дар меҳмонхона рамзанӣ мешавад бародарони азиз фақат камтар химон чи айда чӣ хел кӯдакои химон бисёр холиганданд бародарони азиз натиҷаҳои хеле аҳамият метиҳда дар хонаи шиш намешавад барое ки мисол як кӯдак мезана як ҷош баъд шавад безеб мешавад метавонӣ ки дар ягон меҳмонхона калидор да бизанӣ зури бад мебияд усто як комната под ключ чанд сум як комната под ключ бародар завис ай ремонтш мекуна ай подпол ай 400 сомон боло мешавад яъне подпол кишид ай 400 сом боло ремонтша дида ба нарх мекунем долга хизмат мекунед натиҷаҳои мекуне долга хизмат мекунад натиҷаҳои мекунем натиҷаҳои аяд ҷиҳат хай хуб аста аяд ҷиҳат не барои кӯдаки майдаи химон ки кӯдакҳои майда
бисёр хулиганданд дар Тоҷикистон намешавад, барое ки бисёр ҷодамон дидагӣ ҳастам мезананд, мекафанд, натиҷаҳои бо харида овардаанд мегиранд. Хай бикини хуб аст, чува не ман бисёр квартираро ки ремонт мекунем мекунам бисёрш. ҳамин хона чанда? Ин хона бародар 680, баландиш 270, бариш 333. худ айкиҷои ваҳдати ман бародар аз тангаӣ фаҳмида бошӣ аям ҷаи ман. Исфара ТВ, Исфара ТВ. Исфара бародар савол да ҷавоб додум ку як комната завис ай ремонт мекунад бародар. Ремонташ мепурсем ки чӣ хали ремонт меша, ба нархша гап мезанем. Мисол бисёр мо нарх мекунем ай 400, ай 350, 400 боло ай нархаш пол. Сироҷ Раҷабалиев: акаш мо билет дорем? Бале ман билет дорам, охири моҳ да иншоалло билетам наздик омадагӣ аст. Маайлиҷак: гап нест ай бародар. Маҳмад Шариф: гап нест бародар. Лайка ҷиқиданг яка, мо дар тангаӣ қарор дорем. Паталог задесем, на шогирдо кор кардесиян, я та шикука кардеса, я та дигаш аму давра чакора рост кайсай паталог иншоалло пагада краскаша мезанем, бо тамошо мекунем. Исфара ТВ: раҳмат шери нар, ана ира меҳнати ҳалол мегӯянд. Конечно бародар, меҳнати ҳалол бениҳоят яке мушкилай. Ами хеметовоб яке корш бисёр ай азоб мекашӣ. гап нест ай бародарони азиз ки дастгирӣ мекунем наворҳои мара. Иншоалло ма ҳамеша дуотон мекунем ки ҳамеша даҳсотон яъне пур аз файзу баракат бошад. Муҳаммад Шариф Алимов: ҳамин умед чихе шидака да куҷо ҳай? Намедонам бародар. Муҳаммад Гурезов: ҳамин паталогҳо да чанд сум рафт сумуш? Бародар даи паталог акмо ки ай дадрини кор ҳастем, аҳамият наметиҳем мисол баъзе материалош да. Хай примерно мегӯям таки мумкин ки 10,000-12,000 сомон равада, барои ки иҷа як оҳанам бисёр мерава бародарони азиз, иҷа галагенай мисол люстрай шлангай ҷа чизиш бисёр айда памеличам ки абояй ҳама меёра ҳисоб кунем, мумкин як 12,000 сомон шавада ба пули устова машқатӣ. Усто шогирд намегири устои пешум дар Тоҷикистон? Гап нест ай бародар, иншоалло вомехӯрем. На бародарони азиз, як тамошо кунед. Жизнь мира. Ҳамкасби брат. Ман ҳамин кораи худа мекунам, лекин бародар ҳама видеота тамошо мекунам. Гап нест ай бародар. Жизнь барои дастгириёт устора бояд якдигар, касе ки устувай бародарони азиз, мо бояд якдигар фаҳм бошем. Мақсад ма видеомда ки бисёр баъзе видеомда ҷои нозукша гап намезанам, барое ки мо вақт надорем бисёр бародарони азиз. Ма як бисёр видеома ба телефон сиёмка мекунам, камера надорум, ба ҳамон хотир камера боша бо мақсад мемонам ҳамаш рафтан мегирад, аялав бо вай мефаҳмонда хубтар мефаҳмонам. Иншоалло дар ният ҳаст ай бародарони азиз, мисол дар ният ҳастай ки агар ҷойда ки мо сар кардем абояй чай ай саршавиш то охириша мефаҳмонем ки ҳастан нафароне ки мехоҳанд ки ёд гирем. Ма ба ҳамон хотир бародарони азиз иншоалло чӣ мекунам, наворҳои беҳтарин карда баҳри шумо пешниҳод мекунам.
Абдухалил Ҷамолов: салом, зинда бошед бародар, дастотон дарда набинад. Гап нестай бародар, акай Абдухалил, ҳазор раҳмати калон барои суханҳои беҳтаринат. Назарали Ҳусайнов: Тоҷикистонда кор нест, ки билет харидай барори кор. Тоҷикистонда кор нест, ки билет харидай барори кор. Не бародар, ҳастай Тоҷикистонда усто бошид, кор пуррай. Ай кор гирезон мешид ҳамин ватани химон бениҳоят кор бисёрай. Раҳои дур даъват мекунам бисёр ҷо, мисол Душанбе, Ваъда, ҳама ҷода кор ҳастай. Якем хай бо заказ кардаги ҳастам, бо мерем акуқа бисёр амну мерем, ҳамия 3-4 моҳай, мумкин 5-6 моҳай мерем бо мием. Як тамошо, барое ки ман 5 сол 6 сол пеш дар Россия будам, депортация шудам ки натонистам рафта, ба ҳамон хотир як тамошо мерем бо мием. Сироҷиддин Шоев: гап нестай бародар, лайкора зер кардан гирем, эфир паҳн шава, бо бародаро бисёр мешаванд, як тамошо мекунам. тамошо кардан гирем бародарони азиз. Ман яда даврачаҳо дар давра направляющий ки мебинед дар круг дай, ма дар он даврачаҳо як гипсокартон мебурам круг, бо суҳбат кардан мегирем. Баха ТЖК салом. Салом алейкум бародар, акай Баха. Як тамошо кардан ги бо суҳбат кардан.
Nereye? Çok bekleyin. Yine şu an yarın işte yukarı taş değil. Так, салон. Neyse, var mı? Жизнь мира. Ҷигарҳо хун шавад, то як патологи фигура тайёр шавад. Беҳтарин нибат наиштасти бародарон гап нестай. Бародар ки усто аст, яъне жизнь агар бародар усто боша, худаш медона бениҳоят кори мушкил аст абделка спориданаш ё ки кор куниш. Муҳаммад Раҷабов ака ҳамин намуд примерно чанд сум мешавад ҷавоб медодед. И патолог бародар агар хел бигем мумкин я 5-6 ҳазор сомон даами расходо шавада, даами ҷое ки телефон эсодаги аст, паставкарам аст. Бародарони азиз, мо пахтаги ҳастем, бо пагак раскоша тайёр мекунем, бо озим ки уқа маълум нест, барое ки ҳамаш сафед аст. Вақти ки раскоша ки задем баъд маълум мешавад, бо прамои эфир мекунем, бо тамошо мекунем, ба бегониёра прамои эфир мекунем, пага бегонӣ бо раскоша ки задем тамошо мекунем чӣ хел мешавад. این خونه 5-6 هزار سومون ده فقط ماتریالش میشود، برای که ماتریال هم قیمت است، روز تو روز قیمت شده است. اگر این آبشی بگیریم چه ممکن 12,000 سومون شود برای خطی اوستوش، برای که در اینجا گلاگنای لیوسترای شلانگای مثل لامینات چیزاش همش حساب کنیم خودش هم کم میشود. 12,000 سومون 12,000 سومون همه چیزش خطی گفتی اکای استو. بله پریمیر نمام خفتگی هستم برای که پامیلیچان راست و یا می نیسیده اما اصلا هر یک کدامش اوهان هم بسیار میره، نپرلایش بسیار میره اینجا. жизнь میره اگر پاتولوژی راستک در 5,000 سومون расход شود، فیگورا در 10,000 سومون میشه расходی ماتریالش قریب یک مرتبه ای پاتولوژی پراستوی زیاد میشود. بله برادر. بله. سلام، دو خونگا کвартира چند سوم میره؟ 57 квадрат. 57 квадрат да. Общий агар под ключ бигин бародар ҳаст даҷа ки ремонти простой мекунем, мақсад ремонти простойш да камтар меравад, бо фигура кишид бо завис айхтон мекунам бародар. ҳамин 57 квадрата ки навиштагед завис айхтон мекунам, хариди хитон мекунам, барои ки ҳастан нафароне ки мисол соҳиби хонаҳое ҳастанд ки меран чизои қимат мехаранд, амро ҳисоб кунӣ хеле сум мешавад. Мумкин ай 40-50 ҳазор сомон шавада материалаш. Чизи агар качество харид, агар ки бо мақсад чизои вай харид, миёна харид, мумкин бо расход камтар шавад, 30 ҳазор шавад, 35-40 ҳазор. Парвизҷон Қурбонов номеро танавис, номерои ма бародар 903 11 03 01, мегафон 903
110301. Беҳрӯз Собиров хона чанд ба чанд ай? Ин хона бародар 680 ба 330 ай, 330. Баландиш 270 ай. Дар инҷо мо фигура задем кантар хона яъне паст шид. Лекин хаям хешам беҳтарини баъд омадаги. Шамсиддин Мирзоев гап нест бародар барои суханҳот. Беҳрӯз Собиров хонаи 560 да 330 мешава. Фигура задам 560. ин фигура бародар да 560 намешава, барое ки мумкин шававу ҳамин давраша ку ака, барое ки даиҷа мо ҳам фигурара да як хонаи дигар ҳам задаги ҳастем. 11-20 ӯ хона кантар зур омадаги, яъне ҳамун парои даврае ки калонай ҳамун кантар дроз омадаги. Вақти хона ози хонае ки мо задестем 580. Вақти хона бо майда шава бародар, ҳам даврои ки мебинед калон-калонам ҳам давроҳо да ҳамдигариш мерасанд бародар. Ҳамдигариш да ки расид безеб мебияд. Беҳрӯз Собиров 330. фаҳмо бародар 330 ақаллан ҳамин хона 6.5 мешид туғри мегириб. Мешава агар немешававу магарам ки ягон даврошат кантар анам даврое ки дита ай илаву ай бари боло омадаги анами давай мумкин бирасада да даври калон, барое ки давраи калон да болои короб омадаги. Анам коробе ки да пара мебинед ду галаген дора, да болои ҳавай гузаштаги болои ҳавай хатиам давраи калон. давроҳоша майда кинӣ намешава. Давроҳоша майда кинӣ майдаи баъд кинӣ бародар мешававу фақат калон шад майда кинӣ ӯ қавид наметия бародар. ӯ калоне ки мебинед ҳамун калон бародар да болои ҳамун короб гузаштаги, коробе ки мо бировардагем на дута галаген дорад, да болои ҳавай гузаштаги. мумкин шава парои нами даврара бинед бародар, нами давраи калона бинед, ду даврача дора, яъне хебо мо направляющий задаги ҳастем, параш ина 40 сантиметр анаваё кам мешава, анавай нест мешава, да ҳамдигариш мерасада бигем. ё ки круги байнша намекунӣ, ягон тиша намекунӣ ки ба мумкин туғри гира. жизнь мира инстаграм дори брат? бале инстаграм дорум. дар инстаграмам специалист TGK бо забони англисӣ бизанед мебирояд ҳамҷарам. хуш омадед бародарони азиз ба канали специалист TGK. мо усто ҳастем бародарони азиз. лайк аз зер кардан гиред, навори мо паҳн шудан гиред. иншоалло ман боварӣ дорам ки паталоки мазадагӣ да ҳамаи шумо маъқул мешавад. ин паталоки беҳтарин ай, вале краскоша кардаги нестем, нав тайёр шудаги аст, шукуркоша кардастем. иншоалло пага краскоша мекунем, бо прамбо эфир мекунем, бо тамошо мекунед. ин паталок да ҳамаи шумо маъқул мешавад. баъди краскои бародарони азиз хали ҳархела краска намешавад, сирхи сафед, мақсад сирхи кабуту дигар намуд намешавад, фақат сафед мешававу сиёҳ. яду даврача дора ҳавои сиёҳ мешаванд, сафед дигар ҳамаш сафед классик. хай дигар рангам кунем мешававу ҳамин хе мо падзакас ҳамин хе гирифтаги ҳастем, мақсад сафеду сиёҳш мекунем. Беҳрӯз Собиров устои хуб дай. гап нест бародар, ман ҳама яъне ҳунарҳое ки ман мақсад дорум бародарони азиз, ҳамаш ҳама баъзе видеоам да ки успех кардаги ҳастм, мақсад гуфтаги ҳастм, барое ки бисёр мо ба телефон сёмка мекунем, вақт надорем, кор мекунем, камера надорем.
бо камера боша бо хубтар айда масалан бо айсаршавиш то хирша нишон метем бо мебинед бо хела чизоро ёд мегиред. бо ма бародарони азиз, ма вақте ки шидам ами хонара насиб кардаг боша ду рӯзи дига монда, ду рӯз се рӯз пас дига мешинемша бо видео мекунам ҳар як даврае ки хамидагӣ аст, чанқаи хамидагӣ аст, ҳамаша ман мефаҳмам ки чанд сантиметри хамидагӣ аст. Таҷик лайфхак. берӯз ака чанди будай квадраташ. И бародар квадраташ ай 100 сомон болоай. Квадрати потолок. Таҷик. Салом алейкум. Алейкум ва салом бародар. Тарзи коркнита коротки парто. гап нестай бародар. бо сёнка мекунем, мепартоем, бо тамошо мекунем. оли як квартира дигарам бародарони азиз ремонт кардаги ҳастем. Квартирарам беҳтарини баъд омадагӣ аст. мо барои чи сёнка накардесем ҳозир ки натиҷаное бояд бизанан, ҳамун потолоки залша бояд натиҷаное бизанан. ҳамун натиҷаное фиолетовира назадестиам бародарони азиз. мешавад ки мо бе ҳамун натиҷаное сёнка кунем, партем, хай бо натиҷаное шава бо беҳтарин баъд меам. ӯ потолок да бародарони азиз мо хафак задагӣ нестем, яъне гирд ба гирди потолок мо хафак задагӣ нестем. ура мо ҳамаша угл буроварагем, яъне классик омадагӣ аст. да ҳамун доме ки мо задагӣ ҳастем 290 хонае, да ҳамун дом ҳамун хонае ки мо ремонт кардагӣ ҳастем, яъне бехафак угл буроварагем. абой рафтагай да танаи потолок ам хел часпидагиай. мақсад хафак надорад, зури баъд омадагиай. иншоалло як ду рӯз се рӯз пас насиб кардагӣ боша ба навор мегирем, бо мефаҳмонем, бо тамошо мекунед. расход дошам ҳамаша гап мезанем. жизнь мира, хай зинда бошӣ, ҷоида бошӣ. гап нестай бародар. азор раҳмати калон барои дастгириётон ки дастгирӣ мекунен. берӯз собиров да ҳамун размери хона дига фигура бизанӣ мешавад? бале бародар, мешавад. любой намуд фигура мешавад. фақат як дизайнерӣ мекунед. масалан мумкин амирам шава метавонӣ ки ягон корша накунӣ ки агар як сетша накунӣ пахшур намебиёяд. ақаллан хона 6.5 мешид туғри мегирифтад. хай бародарони азиз, гап нестай барои дастгириётон ки дастгирӣ кардед 32 та лайк шид бародарони азиз. гап нест. азор раҳмати калон. иншоалло бо пага бегонӣ як промо эфир мекунем, краскоша мезанем, промо эфир мекунем, бо тамошо мекунед. хай бо баҳо метиҳед ки чӣ хел омадаи потолоки мо. хай бар бачако. нахтактеҷе салом ба ҳама. салом. гап нестай бародар. фаридун ҷамолиддинов.